рӯзе ба мағоза барои харидани чизҳои лозима даромадам. чашмам ба фурӯшанда афтод. он бо бачаи тахминан 5-6 сола суҳбат дошт ва мегуфт: охир бачаҷон, маблағе ки ту дар даст дорӣ барои харидани ин хирсак намерасад. баъд аз он бача ба назди ман омаду гуфт: амакҷон, аз шумо илтимос, маблағи маро ҳисоб кунед. ман ҳамон хирсакро бихарам? фурӯшанда мегӯяд ки барои харидани ин хирсак пули ман камӣ мекунад. ман тангаҳои ӯро ҳисоб карда гуфтам: дар ҳақиқат пули ту кам аст. аз ӯ пурсидам: ту ин хирсакро барои кӣ харидорӣ мекунӣ? амакҷон, медонед, хоҳарчаи ман ҳамин хирсакро бисёр дӯст медошт. барои ҳамин ман хостам дар рӯзи зодрӯзаш ба ӯ тӯҳфа кунам. ва ин хирсакро бо модарам равон мекунам. дирӯз хоҳарамро мардҳои зиёди деҳамон гирифта бурданд. то ҳол ба хона наомадааст. падарам гуфтанд ки модарат ҳам имрӯз ба назди хоҳарат меравад. ман ба падарам гуфтам ки ҳоло модарамро ба назди хоҳарам набаред. ман хирсаки дӯстдоштаи хоҳарамро меорам, модарам ба хоҳарам баранд. ва дар чашмони ин кӯдак ашк ҳалқа зад. ман модарамро дӯст медорам ва намехоҳам ки ӯ моро тарк кунад. лекин падарам мегӯянд ки модарат ҳатман бояд биравад ки дар он ҷо хоҳарат танҳост. кӯдак ба ҳамон хирсак бо чашмони гирён нигоҳ кард. ғамгин буданашро эҳсос кардам ва гуфтам: бачаҷон, биё, боз як бори дигар маблағҳоятро ҳисоб мекунем. шояд барои харидани хирсак бирасад. кӯдак гуфт: бале амакҷон, ман боварӣ дорам ин маблағи ман мерасад. аз дасташ пулҳояшро гирифта пинҳонӣ аз худам ҳамроҳ кардам ва ҳисоб кардем ки пул гӯё мерасидааст. гуфтам: фурӯшанда пулҳои туро хато ҳисоб кардааст. пули ту мерасад, бачаҷон. хирсакро хурсандона ба оғӯш гирифту гуфт: ман шаби гузашта пеш аз хоб рафтанам аз худо маблағ хоста будам, то ба хоҳарчаам ин хирсакро бихарам. ана бубинед амакҷон, худо маро шунавидааст. 2 рӯз пеш як занро бо духтари хурдсолаш мошин зада буд. духтарча дар ҷои ҳодиса ҳалок шуд ва модар дар ҳолати вазнин қарор дошт. фаҳмидам ин кӯдак фарзанди ҳамон зан аст ва аз гуфтаҳояш эҳсос кардам ки бечора модараш ҳам вафот кардааст. ашк гулӯгирам кард. аз дасти кӯдак гирифта сӯи хонаашон равон шудам. кӯдак аз гирифтани хирсаки дӯстдоштаи хоҳараш чунон шод буд, чунон шодӣ мекард. вақте ба хонаашон наздик шудем, аллакай тобути модари бечораро аз хона мебароварданд. кӯдак саросемавор гуфт: истед, ман хирсаки хоҳарамро ба модарам медиҳам. ана харида овардам. падар писарашро оғӯш гирифт, мисли ҳезуми тар бесадо месӯхт. ҳамсару духтари ҷавонмаргашро аз даст дода буд. писари калонеаш дар муҳоҷират ҳоло ин ҳодисаро нафаҳмида буд. падари пираш ба асо такя карда зор зор мегирист. ҳеҷ гоҳ ин лаҳза аз хотирам намеравад. خدایا
به غمداران صبر، به بیماران شفا، به جوانان آرزومند کامیابی، به رنج دیدگان فرح، به گرفتاران این مشکلات آسانی، به زندانیان آزادی، به کودکان شادمانی، به بزرگسالان دولت پیری، به مادران منتظر دیدار فرزند را نصیب گردان.